Дуруд бар шумо. Барномаи Ахбори Озодӣ аст бо таҳаввулоти ахир аз Тоҷикистону ҷаҳон ва ман Шалои Гулхоҷа дар хидмататон. Қабл аз тақдими матолиби имрӯз, 1 май, ба сархати мавзӯъҳо таваҷҷӯҳ кунед. Як фаъоли шабакаҳои иҷтимоӣ аз минтақаи Рашт дар бораи латукӯби бародараш хабар дода иддао мекунад, ки мақомот беамалӣ нишон медиҳанд. Дар гузашти Эмомиддин Бобоев, рӯҳонии шинохтаи тоҷик, дар синни 83 солагӣ, намози ҷаноза имрӯз дар канори шаҳри Душанбе баргузор шуд. Ва баъзе аз сокинони Кӯлоб шикоят доранд, бо гузашти 2 ҳафта хонаводаҳои асел зарардида барои сохтумони хонаҳо ҳеҷ кӯмаке дарёфт накарданд. Мара бита ямеда сименте ки хонаи бачам асос кунам. Симентам бита, чун бита, тахтам бита, деволом пок загаштай. Ҷунайдулло Худоёров, фаъоли шабакаҳои иҷтимоӣ аз минтақаи Рашт, шикоят дорад, ки ашхоси номаълум бародарашро латукӯб карданд ва мақомот чорае намеандешанд. Масъулин мегӯянд, ҳодисаро таҳқиқ карда истодаанд. Ҷунайдулло Худоёров ва бародараш Фарҳод Худоёров пештар аз кори мақомот дар ноҳияи Рашт зиёд танқид мекарданд ва бовар доранд, ки ҳодисаи ахир фишор ба хонаводаи онҳост. Ҷузъиёти бештар дар гузориши Муллораҷаб Юсуфӣ ва Шаҳлои Абдулло. Гап задем дар ҳамин ҳолат бо Ашраф Ҳусайнӣ ба ман ҳамла овард. Бо гузашти як ҳафта аз ҳодиса Саъдулло Худоёров бо мушкил ҳарф мезанад. Мегӯяд, рӯзи 24 май вақте хост ба боғи фарҳангии шаҳраки Ғарм дарояд, посбон ба ӯ ҳамла кард. 3-4 мушт зад. Ман русия назадам, тасибои ҷамъиятӣ вайрон шабу. Хай бо проблема нашла, барам хай дӯст набарашам. Хай гуфтам, қазбур фаҳмидам, ман разбираться менем, қазбур бошӣ. Дар ҳамин ҳолат барафтем, 100-200 метр қафои дукаса барафтем, ки қафомона боз задан қафо. Мақомот расман қазияро шарҳ намедиҳанд. Нозири минтақавии ҷои ҳодиса ба Радиои Озодӣ гуфт, ҳамаи маълумотҳоро ба бахши тафтишотии шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи Рашт супориданд. Ба гуфтаи нозир, афроде ки ба Саъдулло Худоёрови 31 сола ҳамла карданд, мавриди пурсиш қарор гирифтаанд. Вале Саъдулло Худоёров мегӯяд, бо гузашти 7 рӯз аз ҳодиса касе ӯро даъват накардааст ва то ҳол парванда ҳам боз нашудааст. Ташхиси пизишкон нишон додааст, ки ҷоғи Саъдулло Худоёров аз 2 ҷой шикастааст, вале маълум нест, ки ин хулосаи пизишкон то куҷо ба раванди тафтишот таъсир мерасонад. Саъдулло Худоёров бародари Фарҳод Худоёров, раиси ҳизби Социал-демократи Тоҷикистон дар Рашт, ва Ҷунайдулло Худоёров, фаъоли шабакаҳои иҷтимоӣ аст. Мақомот пештар Фарҳод ва Ҷунайдуллоро барои иттиҳомҳои гуногун маҳкум карда буданд. Модари хонаводаро ҳам дар вақти сафари раиси ҷумҳур ба ноҳияи Рашт чанд соат боздошт карданд, то ба гуфтаи худаш ба Эмомалӣ Раҳмон шикоят накунад. Муллораҷаб Юсуфӣ, Шаҳлои Абдулло, Озодӣ, Душанбе. Дар воқеъ, чанд лаҳза пеш аз омода шудани ин гузориш, Ашраф Орзуев, мудири боғи шаҳраки Ғарм, ба Радиои Озодӣ гуфт, Саъдулло Худоёров бо як нафари дигар мехостанд ба ошхонаи назди боғ дароянд ва ба талаби онҳо, ки ошхона маҳкам аст, гӯш надоданд. Орзуев гуфт, Худоёровро латукӯб накардааст, балки як нафари дигар дар роҳ ба бинои пулис ӯро задааст. Имомиддин Бобоев, рӯҳонии шинохтаи тоҷик, маъруф бо номи махсуми Имомиддин, дар синни 83 солагӣ даргузаштааст. Пайвандони Имомиддин Бобоев гуфтанд, ӯ аз бемории қанд ва сактаи қалб вафот кард. Маросими намози ҷаноза дар деҳаи Чимтепа канори шаҳри Душанбе баргузор шуд. Ин рӯҳонӣ аз шогирдон ба пайравони мактаби қори Муҳаммадҷон Рустамов, маъруф ба мавлавии ҳиндустонӣ, ва аз ҳамсабақони домлои Ҳикматуллои Тоҷикободӣ гуфта мешавад. Махсуми Имомиддин ҳудуди 15 сол дар донишкадаи исломии ба номи Имоми Аъзам дар шаҳри Душанбе ба донишҷӯён улуми дин ва шариатро дарс додааст ва соли қабл ба рухсатӣ рафтааст. Ба гуфтаи пайвандон, рӯҳонӣ китоберо ҳам дар масоили динӣ таҳия кард, аммо барои нашри он фурсат наёфт. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон мегӯяд, то 1 июни соли ҷорӣ дар минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон, аз ҷумла вилояти Хатлон, хатари омадани селҳои харобкор боқӣ мемонад. Ин ҳушдор дар шароите садо медиҳад, ки садҳо манзилҳои сокинони ин вилоят дар пайи офатҳои табиии 2 ҳафтаи пеш зарар дидаву корҳои барқарорӣ идома доранд. Баъзе аз сокинони шаҳри Кӯлоб дар суҳбат бо Маҳмудҷон Раҳматзода гуфтанд, ки то ба ҳол натавонистанд ба хонаҳояшон баргарданд. Селу боронгариҳои нисфирӯзии 11 май ин қисмати шаҳри Кӯлобро бештар вайрон кард. Тибқи иттилои аввалия, селу обхезӣ садҳо хонаро дар шаҳр вайрон кардааст. Аммо сокинони осебдида дар Кӯлоб шикоят доранд, ки бо гузашти 2 ҳафта баъзе хонаводаҳои аз сел зарардида ҳеҷ кӯмак барои сохтумони хонаҳо дарёфт накардаанд. Хонаводаи Саидалӣ Абдуллоев баъди дарёфт накардани кӯмак худаш даст ба кор шуд. Мақомот омад, дидам, гуфтанд, ки зиндагӣ карда мешавад, бигирен зиндагӣ кунед, тамом баробар. Маҳаллаи Нонвои Поён. Обхезӣ ба чанд хонаи ин маҳалла осеб расондааст. Сокинонаш мегӯянд, ба онҳо хӯрокворӣ доданд, аммо масолеҳи сохтмонӣ не. Ба хонаводаи Сафармо Бобоева макарон додаанд. Мегӯяд, ки кӯмакҳо кофӣ нестанд. Мара ямайда помш доданд, бовар ки макарони пусидагиай. Ма ҳозир ту берун да бубру, ма тра ишон мету макарона. Ма аяму помуш аҳ розӣ нестам, не ки мара бита ямайда сименте ки хонаи бачам асос кунам. Симентам бита, чун бита, тахтам бита, деволон пок за гаштай. Бархе аз сокинони осебдида мегӯянд, тақсими кӯмак барои бозсозии хонаҳо ғайримунсифона аст. Амиралӣ Сафаров, сокини маҳаллаи Нонвои Поён, мегӯяд, ки худаш рафта аъзои комиссияи арзёбии зарарҳоро ба хонааш овард, вале гуфтанд, ки эҳтиёҷ ба кӯмак надорад. Осори сел аз хонаи Ҳабиба Тиллоева ҳанӯз нарафтааст. Ӯ ҳатто пас аз 2 ҳафта ба манзилаш барнагаштааст. Хонаро омадан дидан, не ки ягон камера кардан, ҳамаша сурат гирифтан, ҳама кора кардан, навиштан, ягон натиҷа надодистан. Штаб дани рафтам, мактуб навиштам, ҳамаша кардам, вале ягон натиҷаша надидам. Аз селхезиҳо 2 ҳафта сипарӣ шуд ва бино ба арзёбиҳои мақомот, ки ҳанӯз анҷом наёфтааст, тақрибан 600 хонавода бар асари сел осеб дида ва ба кӯмак муҳтоҷ шудаанд. Маҳмудҷон Раҳматзода, Радиои Озодӣ, Кӯлоб. Барномаи хабариро идома медиҳам. Мақомоти интизомии Русия гуфтанд, ки як марди зодаи Тоҷикистон дар Москав зану 2 духтарашро кушта ва сипас худкушӣ кардааст. Иллатҳои ба ин кор даст задани мард маълум нест. Ҷасадҳоро рӯзи якшанбе дар як минтақаи наздик ба Москав ёфтанд. Хабаргузории Интерфакс имрӯз навишт, аъзои хонавода соли 2010 аз Тоҷикистон ба шаҳри Волгогради Русия кӯчида, шаҳрвандии ин кишварро гирифта буданд. Мард 42 сола, ҳамсараш 40 сола ва духтараш 11 ва 17 сол доштанд. Шабакаи Лайфшот аз мард Фирӯз Ёров ном бурдааст. Ӯ дар яке аз ширкатҳои мухобиротӣ дар Москав ба ҳайси маъмури амниятӣ кор мекард. Духтаронаш дар мактаб мехонданд ва занаш хонашин буд. Таҳқиқи ҳодисаро додситонии вилояти Москав назорат дорад. Дар парлумони Қирғизистон таҳрири қонунеро барои муҳокима гузоштанд, ки ҳадафи он хотима додан ба дастдарозӣ ба бонувон дар ҷои кор ва ё донишгоҳу дигар муассисаҳо мебошад. Дар Қирғизистон бисёре аз занону духтарон ба озору азияти ҷинсӣ дар ҷои кор ва таҳсил дучор меоянд, аммо ба пулис арз намекунанд, чун метарсанд, ки беобрӯ мешаванд. Гузориши телевизиони Настоящее время бо қиссаи як духтари қирғизе шурӯъ мешавад, ки худаш шоҳиди озори ҷинсии як муаллим шудааст. Ҳодисаи дастдарозии устод баъд аз анҷоми давраи таҳсил рух дод, замоне ки профессор аҳли гурӯҳро ба тамошои кино даъват кард. Толор хунук буд ва устод ба донишҷӯ духтари дар канораш нишаста палтои худро пешниҳод кард. Ва ин ҷо ӯ поямро қапид, дастамро ламс кард. Ман нафаҳмидам, чӣ ҳодиса рӯй дод. Дар ин гуна ҳолат одам худашро гум мекунад ва намедонад чӣ кор кунад. Надонистам чӣ кор кунам. Ба ӯ гуфтам, ин корро накунед, ба ман писанд нест. Вай бошад гуфт, ки ором шав, ҳама чиз хуб аст. Ҳоло Азиза беш аз ҳама аз он таассуф мехӯрад, ки он замон сабабҳои рух додани ин ҳолатро дар худ меҷуст. Ба ҷои он ки аз кирдори ноҷои устод ба маъмурияти донишгоҳ арз кунад, ин ҳодисаро аз ҳама пинҳон кард. Бисёр хуб мешуд, агар он замон шахсе меомаду маро оғӯш гирифта мегуфт, ки ту гуноҳе надорӣ ва он аблаҳе, ки бо ту чунин рафтори ноҷоро раво дид, айбдор аст, чун ҷомеаи мо ӯро нахуст гунаҳгор мекунад ва мепурсад, чӣ пӯшида будӣ. Зани аз 20 то 38 сола, муҷаррад ва талоқшуда, ки дар мансаби начандон баланди давлатӣ кор мекунад. Як таҳқиқоти пажӯҳишгарони анҷумани занони додрас маълум кард, ҳар чаҳорумин зани коргар дар Қирғизистон дучори озору азияти ҷинсӣ шудааст. Ҳеҷ кадоме аз озордидагон ба мақомоти қудратӣ арз накардааст. Бештар онҳо ба наздикону пайвандон ва ё дугонаҳояшон дар ин бора ҳарф заданд. Дар ин ҷо ҳар панҷумин донишҷӯ духтар дар бораи озори ҷинсӣ дидани худ гуфтаанд. Танҳо 16% тавонистанд ба озордиҳандагони худ посухи сазовор диҳанд. Боқимондаҳо ба донишгоҳи дигар интиқол ёфтанд ё комилан донишгоҳро тарк карданд. Дар бораи ин мушкил дар сатҳи давлатӣ замоне сухан гуфтанд, ки Элвира Сураболдиева, вакили мардумӣ, дар лифти бинои парлумон дучори тамаҷҷӯии ҷинсӣ шуд. Аз он ҳодиса 4 сол гузашт. Танҳо ҳоло вакилон тарҳи қонун дар бораи озору азияти ҷинсиро ба муҳокимаи умум гузоштанд. Имрӯз дар ҷаҳон рӯзи байналмилалии бидуни тамоку аст. Дар остонаи ин рӯз Созмони ҷаҳонии тандурустӣ имсол аз раҳбарони ҷаҳон хост ба афроди тамокукаш кӯмак кунанд, то аз ин одат даст бикашанд ва ба сиҳатии худу атрофиёнашон зиён нарасонанд. Тоҳири Сафар дар бораи истифодаи тамоку дар ҷаҳон ва Тоҷикистон гузориш медиҳад. Ин мард аз Урдун аст. Кишвараш аз назари истифодаи тамоку дар ҷаҳон дар яке аз ҷойҳои аввал қарор дорад. Аз байни ҳар 10 нафар урдунӣ, 8 нафарашон ё бештар аз 900 ҳазор нафар дар ин ҷо тамоку мекашанд. Дар рӯзҳои маъмулӣ ман рӯзона ҳафтае 2 қуттӣ сигор мекашидам, вале рӯзҳои карантин аз 4 то 5 қуттӣ мекашидам, чун вақти холӣ, вақти зиёдтар барои фикр кардан доштам ва зери фишори зиёд будам. Вақти холӣ яке аз сабабҳои истифодаи зиёдтари сигору шиша аст. Созмони ҷаҳонии тандурустӣ мегӯяд, хатари марг аз COVID-19 ба онҳое, ки тамоку мекашанд, 50% бештар аз онҳоест, ки тамоку истифода намекунанд. Дар Тоҷикистон бештар аз 5 миллион нафар сигору нос мекашидаанд. Чӣ хеле ҳаст, ки ҳамин носа ҳарчанд кӯшиш мекунем, чанд боро ҳеҷ некиам бас карда шавад. Ин сокини Хатлон баъд аз солҳо носкаширо бас кардааст ва дигарон ҳам чунин тавсия медиҳад. Ҳа тез партофтем. Хоҳ ки ҳамин мисол умру дароз шавад, саломатӣ нағз, носа мепартои сигарет кати. Носа пулша ҷамъ кунӣ, як камбудӣ зиндагӣ мешавад. Мақсад як фарзанд, як попӯшӣ мегирӣ, як либос мехарӣ, ин як беҳтарин кор мешавад. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Ва баъд як назархоҳӣ дар Чин, ки собит кардааст аҳолии ин кишвар бо суръат пир мешавад, ҳукумат ба оилаҳо таваллуди то 3 фарзандро иҷоза медиҳад. Эълони мазкур рӯзи 31 май дар ҷаласаи бюрои сиёсии ҳизби ҳукмрони коммунистии Чин садо дод. Дар Чин давоми 40 сол сиёсати якафарзандӣ ҳукмрон буд ва ин яке аз шадидтарин қонунҳо дар заминаи танзими оила ба шумор меравад. Бинандагони азиз, вақти барномаи Ахбори Озодӣ инҷо ба поён мерасад. Ташаккур, ки моро ҳамроҳ будед. Шуморо фардо дар барнома мунтазир хоҳем буд. Худро эҳтиёт кунед ва худо нигаҳдори ҳар яки шумо.